барои гирифтани маълумотномаи доғи судӣ барои бисёр нафарҳо барои кору фаъолият кардан. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён Тижей. дар мавзӯи як фармони нав суҳбат мекунем. Лайк монед, бо диққат тамошо кунед. агар нафарҳое ки бихоҳед фаҳмиданд ки патентҳои шумо дар ба задани ҳаст яъне сӯхтагӣ ҳаст ё ин ки не, номери WhatsApp да бинависонед, проверкаи патент мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо акнун аҳолӣ барои гирифтани маълумотномаи доғи судӣ изи ангушт месупоранд. шурӯъ карда аз 1 январи соли 2025 барои гирифтани маълумотномаи доғи судӣ маълумотномаи изи ангушт талаб карда мешавад. бидуни он санади доғи судӣ дода намешавад. яъне ки нафарҳое ки справкаи нисудимус мегирифтанд пештар бо тариқи шиноснома ҳамин справкаро дастрас карда мешуд. ҳозир дигар аз 1 январи соли 2025 бо фармоиши вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ин справка бе изи ангушт дода намешавад. дар асоси тағйиру иловаҳо акнун барои гирифтани маълумотномаи доғи судӣ чунин ҳуҷҷатҳо талаб карда мешавад. нусхаи ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият, шиносномаи миллӣ ё ин ки хориҷӣ, билети ҳарбӣ, шаҳодатномаи тағйири ному насаб ҳангоми мавҷуд будан ва шаҳодатномаи таваллуд барои ноболиғон. яъне ки ноболиғон бошанд, агар метриска дар корай, агар ки аз 18 сола мисол боло бошад, нафарҳое ки аллакай паспорт гирифтагиянд ё ки загранпаспортшон дар кор мешавад ё ки паспорти оддишон дар кор мешавад ва инчунин шаҳодатномаи тағйир ному насаб кардан, агар нафарҳое ки мақсад ному фамилияи худшона иваз кардагиянд. ана ҳамин ҳуҷҷатҳо дар кор мешавад. тамом. маълумотнома дар бораи гузаштан аз қайди давлатӣ изи ангушт ба истиснои ноболиғон ва шахсоне ки таҳти васоят ва парасторӣ қарор доранд. пешниҳоди расиди пардохти хизматрасонӣ. вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтааст ки бидуни маълумотномаи изи ангушт санади доғи судӣ доштан бе ҳузури худи шахс дода нашавад. ин буд як фармони нав дар бораи гирифтани ҳамин ҳуҷҷате ки барои бисёр нафарҳо барои кору фаъолият кардан ё барои ягон мақсад истифодабарии дигар лозим мешавад. акнун тағйирот ва иловаҳо дар ин мавзӯъ ворид шид. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. то охирша гӯш кунем бо диққат. ягон нафари шумо дар границаи Қазоқистон гузаштан дар кор бошад, метавонед ки рақамҳои рӯи экран бидада муроҷиат кунед. одамои боваринок ва дилпурӣ мебошанд. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. меган авфи муҳоҷирон мешавад. ҳамин гап рост бошад ё ин ки не? оиди чорни списка муҳлата продлит кардан. яъне то охири моҳи апрели соли 2025 муҳлат доданд ки ҳар нафаре ки қонуншиканӣ кардагия ягон проблема дорад, кору бори худшона ҳал кунанд. ва дар бораи амнистия шидан ягон информатсияи нав нестае бародари азиз. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. дар бораи билети ҳарбӣ видео накардӣ барои қиматшавиш. аз сабабе ки нархи нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон боло рафт, чандин намуди ҷарима супорӣ, чандин намуди пардохткунии бонкӣ нарх навош боло рафтагия ва мо гуфтем ки видео мекунем. иншааллоҳ видео карда ҳамаша мефаҳмонем. интизор бошем фақат. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. ҳозирам дар аэропортҳо рейдҳо бошанд ё ин ки не? бале, тафтиши ҳуҷҷатҳо чӣ хеле ки буд, ҳамон хел ҳастае бародари азиз. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. вақте ки паспортум срокаш тамом мешавад, бояд чӣ кор кунем? метавонем дар Россия ҳамура айнав бигирем. вақте ки паспорти шумо срокаш тамом шудиста, метавонем аввалин варианташ ки пеш аз буд шидани срокаш аз Россия бубурем. ва дуюм варианте ки мисол мегӯем дар Россия бошен аз посолство гирифта мешавад ё ин ки не, дар ҳолате ки ҳамон шиносномаи хориҷӣ неу шиносномаи миллии худмон боша ҳамроҳтон, метавонем ки мақсад паспорти нав бигирен аз уҷа. ва вақте ки паспорти нав мегирен, ҳамон паспорти пештаратона ягон сураташ боша хубтаре ки барои иваз кардани шиноснома бисёр вақт дар таможниҳо мепурсанд ки барои чӣ паспорт навай, барои чӣ иваз кардагиед. сабабша бояд шумо точно ясна фаҳмонда битонед ба ҳамон одамое ки дар таможнӣ пурсупос мекунанд. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон.
нархи танировкарам боло рафта бошад. бале бародари азиз, нархи танировкарам боло рафтагие, нархи мақсад хизмати алтернативӣ боло рафтагие, аз сабабе ки нархи нишондиҳанда боло рафтагие. бародарони азиз ва гиромӣ қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.